Ассалому алейкум, апа хӯарои азиз, модарои меҳрубонам, ҳама каса хуш омадед ба канали мо. Имрӯз духтаро дар навори мо тарзи тайёр кардани шоколадни кекси турецкӣ мешавад. Духтаро турко чанд намуд ҳамин кекса тайёр карда мехӯранд. Шоколадни пирог мегӯянд, кекс мегӯянд. Чанд намуд ном дора ва чанд намуд тарзи тайёркунӣ дора. Яке аз усулҳои тайёр кардани хеле кекси шоколадни ман дар ҷои духтаро аввал хостем ки зарди сафеди отдельно занам, бо фикр кардам ман вай пирог тайёр кардаистам ку кекс тайёр кардаистам ку бисквит неку ба ҳамон хотир шумо метавонед ки ҳамаша якҷоя взбиват кунед. Дар ҳар ҳолат бисквитотон падём метиҳад, барое ки дар составаш духтаро шир меандозем ва равған меандозем. Ба ҳамон хотир кори худро осон кардам. Сразу 4 тухма зарди сафеди шиқати аралаш карда взбиват кардам. Духтаро и пирога венчи қати тайёр карда мешавад. Духтаро асосан касоне ки миксер надоранд метавонед ки озод венчик истифода баред. Чӣ хеле ки шумо дидесте ман венчик надорам ва миксера скорости средни шиқати взбиват кардестам. Миксери мо қад скоростиш тезам нест духтаро. Хулос 4 дона тухма взбиват кардем. Нигоҳ кунед мо дар чӣ дар корае. 4 та тухм дар корае духтаро, 1 стакан шир, 1 стакан шакар, ним стакан равған, ним стакан какао ва 3 стакан орд. 2,5-3 стакан орд духтаро дар корае. Апа хӯарои меҳрубон, чӣ хеле ки дидестен дар навор ҳамаша боз нишон дода гузаштагим. Бо диққат тамошо кунед. Беҳад пироги осон тайёркунай, бе миксерам венчи қатиам тайёр карда мешавад. Ба ҳамон хотир нигоҳ кунед ман чӣ хеле тайёр кардагим ва шумо ҳам анамин тарз қатӣ тайёр карда бинед. Бениҳоят пироги шоколадни бамаза мешавад. Вақте ки орда қатӣ какао аралаш кардем, баъдан шакару равғану шир андохта, разрихи ванилинам дар орд аралаш карда ҳамаша якбора миксер қатӣ якбор кӯфта мегирем духтаро. Баъдан тамом. Чӣ хеле ки дар навор дидед ман 2,5-3 стакан орд гирифтам, разрихи якҷоя кардам ва ин маҳсулотомон аралаш карда гирифтам духтаро. Баъдан шакару вай ширу равған ҳамин чиза якта якта андохта взбиват кардам. ҳамаша дар навор нишон додагим. Бо диққат тамошо кунед апа хӯаро. ва дар инҷа 1 стакан оби ҷӯш ҳам мода дар корае духтаро. Баъде ки ҳамаи маҳсулотро вай кардем, дохтем, лат кардем миксер қатӣ, дар охир хулос апа хӯаро ҳамаи тарзи тайёркуниша дар видео бо нишон дода гузаштагим. Бо диққат тамошо кунед. Дар охир духтаро баъди ҳамаи маҳсулотро дохтан 1 стакан оби ҷӯшомадагиам аралаш мекунем. Сирри асосиян ҳамин пироги шоколадни мо дар оби ҷӯшай духтаро. Бовар кунед бисквит монам қадар хушрӯ мебиёя вайш мягкий хеле сочни хушрӯ мебиёяд ва касоне ки мехоҳанд ки хеле бисквитни вай хӯранд, пирог хӯранд, хича хеле брида хӯрда метавонанд. Касоне ки мехоҳанд ки украшат кунанд, пропитка кунанд, мисли ман 2 дона шоколади воздушния қатӣ шир об кунед, дар рӯи пилта монда шир андохта об кунед духтаро. Камтар сахарни пудра андохта, чӣ хеле ки диден оби ҷӯш андохтем духтаро. 2 дона шоколада мегирем духтаро, дар пилта шикаста мемонем, баъдан дар боло шир рехта, камтар сахарни пудра қатӣ об мекунем. баъди пирогмон пухтан хоҳен ҷӯшоҷӯш хоҳен камтар хунук карда анамон шоколадни вай кардагимона об кардагимона вай мекунем, пропитка мекунем анами пирогда. Барои бисёртар шоколадни мазза доданаш, бисёртар ами шоколад нишиданаш ҳатман шоколада об карда баъди тайёр шидан дар болош мепошем духтаро, мерезем. Ман рости кӯдакон бисёр ғам додан, успед накардам навор карданда. Бинед чӣ хеле бисквити мо хушрӯ омад, падёми калон дод, хушрӯ омад. Агар хоҳем бурида 2 қават карда бо ороиш диҳем, тортам карда мешавад. Бисёр бисквити хушрӯ омад. Бубинед духтаро ман дар инҷа уже пропитка кардам. Ман ҳамин шоколади об кардагимона хушрӯ карда дар болои пирогмон мондам духтаро. Дар инҷа пироги ман ҷӯшак буд, ба ҳамон хотир пропитка кард, теза шоколада дар худаш кашид гирифт. Хеле тёмни шоколадни ба мазза шид. Тамошобини азиз, пироги морам омода шид. Ман дар болош камтар шоколади сникерса нимташа мондум барои оро додан. И пирога духтаро ҳар кас ба хоси дили худаш оро метиҳад, лекин ин пироги обычная шумо метавонед ки хеле пропиткаи шоколадни карда падават кунед. Чӣ хеле ки диден пирогои мо тайёр шидан. Ман шоколада ҷӯшоҷӯш пирогмон ҷӯштарак буд рехтам, сразу пропитка кард дар худаш, ранги шоколад шид пирог. Бениҳоят маззаш ба мазза шид, аҷоибот шид духтаро. Вақте ки вай шоколада дар худаш пропитка кард, бубинед чӣ қадар вай шид, чӣ қадар шоколадни шид духтаро, чӣ қадар ба мазза шид. Бовар кунед, якбор тайёр карда бинед, баъд ҳатман комментария кунед мода ки пирогҳои шумо чӣ хел омад. Бо ҳамин навори мо ба анҷом расид. Хостум ки яке аз тарзи тайёр кардани пирогҳои шоколадни турецкия шумо да нишон диҳем духтаро.
хай тамошобини азиз, то наворҳои оянда бо мо бошед. Подписаться кардана, лайк мондана фаромӯш накунед. Вақтам хеле шоколадни хӯракам барои ман бовар кунед бениҳоят бамаза буд. Боварӣ дорем ки барои апаву хӯрҳои морам писанд мешавад ва онҳоам ба ҳамин рецепт тайёр карда мехӯранд. Чӣ хеле ки гуфта гузаштам, касоне ки намехоҳанд шоколадкати пропитка кунанд, ҳамин бисквити шоколадниро хича метавонанд ки брида истифода баранд, хӯранд, падават кунанд, ягон хел украшат кунанд. Ман ки шоколадни мехостам, дар вақти ҷӯшиш пропитка кардам шоколадкати, ки ҳамин хеле сиёҳи шоколадни мулоим шавад. хай тамошобини азиз, наворҳои мо давом дорад. Подписаться кардана, лайк мондана фаромӯш накунед. Дастгирии шумо духтаро, пешравии мо, ҳар як комментарие ки шумо менависед моро бисёр бисёр мотиватсия метиҳад ва бисёр бисёр шавқманд мекунад ки шумода наворҳои нав кунем. хай ҳар яки шуморо худованди меҳрубон нигаҳбон бошад.